имрӯз мо маълумот медиҳем дар бораи озодӣ ва ҳуқуқҳои инсон. Барои чӣ онҳо барои мо зарур ҳастанд ва чӣ гуна мо бояд онро истифода барем. Ассалому алайкум бародарон ва хоҳарони азиз, шумо блоги тоҷиконро тамошо карда истодаед ва мо видеоҳои шавқовар ва муфидро эҷод хоҳем кард. фикри ҳуқуқҳои инсон ин аст, ки муҳим нест он кӣ аст ё дар куҷо он таваллуд шудааст, ранги пӯсти ӯ сафед ё сиёҳ ва ғайраҳо, ва ҳамаи одамон озодӣ ва ҳуқуқҳои асосӣ якхела доранд. ҳуқуқҳои инсон имтиёз надоранд, онҳоро ба шумо ҳеҷ кас намедиҳад ва онҳоро ҳеҷ кас аз шумо гирифта наметавонад. онҳо беэътиноӣ ва универсалӣ мебошанд. инҷо хело фаҳмо, аммо дар ҳаёти ҳаррӯзаи мо на он қадар осон аст, ки ҳуқуқҳои худро мо истифода барем. ҳуқуқҳои асосии инсон кадомҳоянд ва чӣ гуна ҳуқуқҳоро мо ҳатман бояд донем. баъд аз ташкилоти Созмони Милали Муттаҳид яъне ООН ҳуқуқҳои муосир додан оид ба озодӣ ва ҳуқуқҳои инсон. Созмони Милали Муттаҳид Декларатсияи умумиҷаҳонии истиқлолияти инсонро қабул кард ва ҳуҷҷате, ки аз тарафи Кумитаи байналхалқӣ тарк карда шуда буд, барои ҳуқуқи байналмилалии инсон асос гузошт. Декларатсия ба принсип асос ёфтааст, ки ҳамаи одамон озод ва баробаранд. ин ҳуҷҷат аз 30 моддаи заруртарин иборат аст, ки мо инҳоро бояд донем. анакнун ба ҳамаи мо савол пайдо мешавад, барои чӣ ва чаро ин қадар ин моддаҳо барои ҳар як инсон муҳим мебошанд. бигзор ман ба шумо як намуна диҳам дар бораи ин моддаҳои ҳуқуқи инсон. барои мисол, вақте ки ягон ҷинояткор ё ягон одам моро ранҷ медиҳад, мо метавонем ба милитсия муроҷиат кунем ё занг занем. ин ҳодиса ба ҳамаи мо фаҳмо. лекин чӣ бояд кард вақте ки мо аз худи ҷониби милитсия ранҷ кашем? дар ин ҳолат ба кӣ муроҷиат кунем? чӣ бояд кард вақте ки худи давлат шуморо ранҷ медиҳаду нобуд мекунад? бале, ин ҳуқуқҳои инсонӣ ихтироъ шуда буданд дар Декларатсияи Созмони Милали Муттаҳид барои он аст, ки ин ҳуқуқҳои инсон моро аз худи давлат нигоҳ дорад. дар поёни видеоролик ман пайвандҳо дар ҳамон саҳифа мемонам, яъне ссилка, ки шумо метавонед ҳуқуқҳои худро озодона бихонед ва онро аз худ кунед. агар шумо хоҳед, ки мо боз як видеоролик кунем дар бораи ин 30 моддаҳои ҳуқуқи инсон, дар комментарий хоҳиши худро баён кунед ва мо ҳатман давоми ин видеороликро ташкил мекунем. бародарон ва хоҳарони азиз, ба канали мо ҳатман обуна шавед ва ба зангола зер кунед, то ки аз видеоҳои нави мо бехабар намонед. бо ҳамин навори мо ба охир мерасад. мо кӯшиш мекунем видеоҳои муфидро пешкаш кунем. сар баланду хона обод бошед.